бинобар сабаби иштироки тими равшани шаҳри Кӯлоб дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё як қатор бозиҳо дар чемпионати Тоҷикистон ба вақти дигар гузаронида шуданд. Футболбозони шаҳри Кӯлоб аввалин бозии мавқуфмондаи худро бо тими клуби марказии варзиш Артиш баргузор намуданд. ҳамкорони мо аз ҷараёни дидори мазкур гузориш омода намудаанд. бозии мавқуфмонда миёни дастаҳои футболи клуби марказии варзиши Артиш ва Равшан 3 гол сурат гирифт. дар пайти аввали дидор мухлисон шоҳиди задани 4 гол шуданд. дар дақиқаи 18-уми рақобат футболбозони дастаи Равшан ба задани гол мушарраф шуданд. Амирҷони Фаррухзод аз канори майдон партофт иҷро намуд, ки легионери дастаи Равшан Эфах Кингслей тӯбро тавассути зарбаи сар вориди тури дарвозаи дастаи клуби марказии варзиши Артиш намуда, ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. дар дақиқаи 26-уми рақобат бошад бар муқобили ҳамлагари клуби марказии варзиши Артиш қоидаи бозӣ вайрон карда шуд, ки довар зарбаи 11 метра таъин намуд. дар иҷрои пеналти Шервони Мамадшоев иштибоҳ накарду ҳамин тавр таносубро барқарор кард. дар дақиқаи 36-уми рақобат бошад дарвозабони дастаи клуби марказии варзиши Артиш бар муқобили бозингари Равшани муҳофизатгар Амирҷони Фаррухзод қоидаи бозиро вайрон кард. аз ҳайати дастаи Равшан бошад пеналтиро Далер Шомуродов иҷро кард ва бори дуюм дар ин вохӯрӣ дастаи шаҳри Кӯлоб бартариро ба даст гирифт. 5 дақиқа мондан то анҷоми қисмати аввали бозӣ бозингари дастаи Равшан Саидамири Саид Аҳмад аз як вазъияти мусоиди голзанӣ истифода карду тӯбро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид сохт ва ҳамин тавр ҳисоб 3-1 шуд. ёдовар мешавем, ки дар ҳар се голҳои задаи дастаи Равшан нимуҳофизатгар Амирҷони Фаррухзод саҳми арзандаи худро гузошт. дар дақиқаи 54-уми қисмати дуюми вохӯрӣ бозингарони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба задани як голи дигар даст ёфтанд. муаллифи зарбаи нишонрас Комрони Мирзохон гардид. талошҳои бозингарони дастаи клуби марказии варзиши Артиш натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. ҳамзамон дастаи Равшан он бартарие, ки дар қисмати аввали дидор соҳиб шуда буд, аз даст дод, зеро як дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ бозингари дастаи клуби марказии варзиши Артиш Элчибек Рашидбеков, ки аз курсии бозингарони захиравӣ ба майдон баромад, голи сеюми соҳибони майдонро ба самар расонида ҳамин тавр натиҷаи вохӯриро 3-3 гардонид.